Я каси дига нест ки брат граждани Корея метиян тоҷикода не бародар. На танҳо тоҷико ба тамоми миллатҳо танҳо ба як шарт граждани Корея гирифта метавонӣ. Инҷо омада ба занҳои кореисояне ки ба духтарҳош издивоҷ кардане ки тӯй мекунӣ ба тоҷик гирем ва аз онҳо фарзанд ба шумо мешавад яктои дутои чандто баъдан шуморо граждани Корея мекунад. Так шумода ягон хел паспорт нест, намода на шумо ягон каса. Ба ҳамин хотир зангирӣ осон нест. Хеле пул дар кор ки ба зангирӣ. Вале ҳамин масъалаи зангирӣ метавонем фикр накунем, ин корро бинем, баъд масъалаи зангириш мешавад. Ягон ҳасте ки бародар забонша донистан обязательно, яъне ки албатта аст, не бародар. Ман худам шахсан омадам ягон хел забонашро намедонистам, ба ҳамин хотир забон муҳим нест. Ранги чӣ хеле ки аввал расм мебиёи баъд оста намаз мешавад, инҷоҳо ҳамон хел аст. Ба ҳамин хотир шумо ягон хел фикр накунед масъалаи забон ё ки дигар чиза. Албатта ки забони хориҷи англисӣ ё ки дигарҳо бошад плюс аст, не ки кор намебиёд. инҷо Довудҷон офитсиал нависте ки салом алайкум, саломати хубам брат, тенҷи ба қаб лайкро. Саломат боши Довудҷон, зинда боши. Инҷа поёнша нависте ки ту бачаи бахил будаӣ. Ман дар ин видео пешбори дигар мегӯям, барои занҳо гуфтам наёед. Албатта ҳавая гуфта хай ҳар кас ҳар фикр дорад, ман ҳечи гуфта наметавонам. Фикри шахсии у одамай. Ҳикматулло Ибодуллоев: маслиҳати беҳтарин дар бораи занҳо бинед, як кас ин хел, як кас ин хел. Барои ҳамин ман аз ягон кас хафа нестам. ғарибӣ вой ғарибӣ навистааст ки роҳҳо кушода нашуданд бародар, яъне ки роҳҳои карантина созӣ, ама роҳҳо самолетҳоро автомат ки нест, танҳо чатурни рейсҳо, яъне ки рейсҳои махсус ки ҳаст аз мо ҳисоб пурсон кардааст. Не бародар, ҳоло роҳҳо боз нашуданд, мабодои боз шаванд, мо ҳатман ва ҳатман навор карда пешкаши шумо хоҳем кард. Фараҳ теҷи беҳтарин, раҳмат бародар. Насимҷон ин бисёр ба фикр мерасонӣ. WhatsApp дорум, имо ҳамаш ҳаст. Ин ман хондагӣ дамира ва ман WhatsApp ва имо шаромон кард ки ман ба он кас занг задам ё ки саволоша ҷавоб диҳам. мутаассифона бародаро ва апо хоҳарро аз шумо хоҳиш мекунем ки ман WhatsApp мондагӣ будам дар якчанд видеоҳои пеш ва аз ҳама хубаш метавонед дар Instagram ман нависед, чи ба англисӣ бошад, чи ба русӣ, яъне ки тоҷикӣ. Саидмурод Давлатбеков мебарояд Instagram ман ва силкаша дар пони видео мемонад. Тико ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ман мехоҳам равам фақат як сарпаноҳ дошта бошам, дигар аз ҷониби Аллоҳ аст. Аллоҳ бандаи худро гушнаву ташна намемонад. Не ки имконият бошад ба ман ба биём. Яъне ки аз мо хоҳиш кард ки ягон имконият сарпаноҳ, масалан чунин хобгоҳ, яъне ки хонаҳо, яъне ки квартираҳо мехостай. Ман дар бисёр видеоҳо ва бисёр бародарҳо гуфтам ва боз мегӯям ки ман иншоалло ки аз дастам мебиёяд ки ба шумо чунин квартира, яъне ки хона таъмин кунем. мисол чӣ хел омадан роҳҳоро ба шумо нишон диҳем. инҳош аз дасти мо мебиёяд. Масъалаи корро мо ваъда наметиҳем, чунки системаи иҷа камтар, дигаре кор бисёр аст, аммо ваъда наметиҳем. Ба ҳамин хотир шуморо дар Instagram ман нависед, суҳбат мекунем. Ҷоник номаш Насим Ҷоник нависааст ки мо аз куҷо визаи корӣ гирем мумкин бошад, ҳамина камтар мефаҳмонед. яъне ки бародар визаи корӣ аз мо пурсаст ки яъне ки аз Тоҷикистон ё ки аз Россия боша, намедонам. мақсадан шумо агар граждании Тоҷикистон бошед ва хоҳед Корея биёед, яъне ки визаи корӣ, мутаассифона нест шартнома барои тоҷико ва кореисо ки чтобы
биёед шуморо визаи корӣ битиҳанд ва биёед деҷа кору фаъолият кунед. Дар ин масъала метавонед ба ягон ҷо муроҷиат накунед. Ҳоло давлати Тоҷикистон ва давлати Кореяи Ҷанубӣ ягон хел шартнома надоранд. Муҳаммад Наботов наистае ки ҳамин Москваш зиёдтие барои занҳора. Ман видеои пештара барои занҳо якаме маълумот додам, ҳамона ҷавобшуно аст. Хеле ҳар кас ҳар хел фикру вай дорад. Сафия Алиева навистае ки бародар бигзор гапи ту шавад. Намеёбине ки дар як ҷое видео накардӣ ки иқад тенҷ боша и овозабӣ. Беҳтарин ина ман хондам ба ман хеле маъқул шид, чунки ҳар яки шумо манда менависед ки матина ки бародар ёки додар ёки дӯст, масалан камбудии шумо дар овоз аст, камбудии шумо дар видео мисол камера аст. Хулос чи камбудии мо дорем, мо худмо шояд надонем яки бехабар бошем. Ина рангини хоҳарем ки апамон наистае ба мо ислоҳ мекунем ва кӯшиш мекунем ки ислоҳ кунем. Ҳамин гуна аз шумо хоҳиш мекунем, ҳамин гуна камбудиё дар мо бошад нависед, мо аз шумо хафа намешавем.